Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарои азиз, як бори дига ҳаматон бародарҷону. Хуб нашуд масъалаи ҳами мурдара Тоҷикистон равон кардан. Иншааллоҳ кор буд шид, ҳамаша маслиҳатша кардем ва чанд бародаро чанд хел совет додан, чанд ҷо чӣ хел ҳамаи ҳамин чиза дидем, биромадем. Нашуд бе пул рӯӣ кардан, нашуд ба пул рӯӣ кардан. Хай хеле ягон кор кардан натонистем. Ростига бисёр ҷо занг задем, телефономро нагирифтан, мисол қатимон гап назадан. Чанд ҷо хай наконец-то ёфтем ҳами бародарои хидмон, бародарои тоҷики хидмон ҳами организатсияро ёфтан. Як организатсияи Арабоа ёфтем, договор кардем, қатишон 2500 евро договор кардем. ин ҳами рӯзи шанбе, якшанбе мегиран, равон мекунанд. Ва чикор кардан дар кора барои ҳамаи мо, мисол чӣ ёрдам ҳамин ки пул ҷамъ кардан дар кораи бародарҷоно, барои ҳами мурдара Тоҷикистон рӯӣ кардан. ина номерои карта дар болои экранай. ин ҳамин номерои картада кадоми метона мисол чанд суми ки чени қувватшай ҳамин қадар пул дар ин ҳамин карта гузарона. Картаи хидмай дар дасти хидмай, хидм савол ҷавобша хидм мекунем, ҳамаша мисол дар шумо нишон метиҳем чӣ хелай чанд қа пул омад, мисол чӣ ко кардем, ҳамаи ҳамин чиз мисол шумо худтон мебинен иншааллоҳ. Ва дар бораи ҳами одами хоҳари гузаштагӣ камака гап мезанам бародаро. ин хоҳар ягон одами чӣ надора барои нигоҳ кардан амира, барои ягон ёрдам кардан. Як падару модари мисол пирсол дора ки пенсионеран, мисол уно дар ягон ҷо корам намекунанд, синни соли мисол рафтагиай ва дар хонашон як додари дига дора, додаршам касали ДЦП мисол касал доранд. Ва ин хоҳар худаш қарздорай, ба қарз омадагиай ҳамиҷа. Як бор фреб кардагианша мисол 3000 евро гирифтагиан, ҳамихе корша буд кардаги нестан, бо дуюмбора қарз гирифтагиай, бо 3000 доллари дига мисол омадагиай ҳамиҷа ки худша личени куна. Хай хоҳар мисол ҳар як кас умед дора аз зиндагӣ, мехоҳад ки мисол саломатиш соз боша, лекин хай ҳамаш дар дасти Аллоҳай. Мисол ҳамин хоҳар ҳамин қадар қарздор будагиай, ин ҳамин ҳозир дани момент ин ҳамин хоҳар ҳамин қадар пул қарздорай. Хуб, ма чӣ гуфтанем бародаро? Ма гуфтанем ки мисол пула ҷамъ кунем, ҳамия равон кунем ва мондагӣ чанд қа пуле ки мисол агар зиёдтӣ ҷамъ мекунем, ҳамаш мисол бо шумо мебинен чӣ хелай чанд қа пул ҷамъ меша, мондагӣ астални хонаи ҳамира ягон чӣ ёрдам кунем, хонашона барои як маъракаву ягон хай хитон мефаҳмен далшиша мисол чӣ хелай давҷа, барое ки ягон одам надоранд ами кора карданда дар Тоҷикистон. Единствени ами положение дар хидмо кардагиан ҳозир дар мову дар шумо. Ами қатъи падару модари ҳамин мисол ман алоқа дорум, ман гап задестам, мисол ҳамаша фаҳмондам шона. ҳамин кора ман ба кала гирифтам дар пеши падару модари ҳамин ки мисол ман ҳамин кора мекунам то охира, мисол ман ҳамира роӣ мекунам Тоҷикистон. ҳамин рӯз хай суҳбат кардам, хай неҷа бародарои тоҷик ози омадаги неҷа штагам, ҳамаи бародаро ҳамиҷадан иншааллоҳ якҷоя пага ҳамин кора мо даст мегирем ва пага мо дар Дортмундем иншааллоҳ. Соати 12 дар Дортмунд мешем. ина кадоми мисол жиланиш боша марҳамат куна Дортмунд биёя, пага айпеш вохӯрем, ягон гапу чап боша мисол ина айпеш гап мезанем, мепурсе чӣ хелай чӣ хел нестай. Мисол барои пула ҷамъ кардан, ёрдам кардан, ина ҳамин номерои картаа. Мисол кадоме ки дар карта наметона, мехоҳад ки иминой биёра дар даст бития, ина пага дар Дортмундем. Иншааллоҳ пага намедонем чанд қа дар Дортмундем, не ки дар Дортмунд мешаем, бо баъди Дортмунд баъд мо ҳамун организатсияи ҷои ҳамун арабое ки гуфтам ҳастанд, ҳамун бародарое ки мурдара равон мекунанд, бо мо бояд уҷа равем, мисол айдуми документатсия шавем. Документатсия чӣ хел? Мисол мо худмо ягон чи даводав намекунем, ҳеҷ кор намекунем, мо фақат пул метиҳем, тамом ҳамаи кора ино худшон мекунанд, худшон мебаранд, худшон бор мекунанд аз самолёт, худшон равон мекунанд Тоҷикистон. ҳамаш ай ҳамун худшонай ҳамун пуле ки гуфтам 2500 дар ҳамин пул ҳамаш дохил мешавад.
дига мисол ягон гапам надорум. Ха дар бораи ҳамин духтар, ин духтар худаш 3 моҳ пеш аз Тоҷикистон омадагӣ буд. Касалиш бародаро касали чӣ дошта, касали ҷигар, инаи чӣ меган, ҳам касали чӣ дошт, валло ҳалам дар забонум ай забонум буромад, дига гуфта наметавонам. Сероз печин, сероз печин касал дошту. Баъд последний статия чи гепатит. Авай роҳи нафасиш маҳкам мешид. Хай ҳамихе охирон вақто камака касалиш вазбин шидагӣ буд. Ана ҳамин рӯзи уже гапзаниш безеб шидагӣ буд. Гап зада наметонист, нафасиш мегирифт. Рӯзи якшанбе дар больницаи Дюрен комда ғалтидагӣ буд. Дар комада ғалтидагӣ буд. Мисол аюҷа гирифтан Ахенро иш кардан, больницаи Ахен. Больницаи Ахенда дина хай ҳамихе ай дунё гузашт. Мисол ҳамин рӯз ай саҳар то ҳозира мо ай дими давдави ҳамӣ будем. Ҳозира шуда дар моргай, мисол амун морг то чанд қара дар онҷа ман мекунан оли. Амунҷада мо чанд қа метонем ҳамина тестар кунем, тестар равон кунем ки шумо хитон мефаҳмед ки дар морг чанд қа бисёр беста, мисол даву бадани вай ҳичи намемона, ҳамара мебаранд мегиранд. Мисол агар мо ира даже айдумуш нашавем, худо медонад чӣ кор мекунанд. Барои ҳамин бародарҷоно илтимос ягон бетараф набошен. Кадоми иминои мара мешиноса, ина марҳамат кунем биёен пешум иншалло. Кадоме ки хеле ай наздик намешиносама, ин ҳамин номрои картада саҳми хитона гузароне бародарҷоно. Худ 1 евро, худ 10, 20, 100 евро, касе ки чанд қай ки метонад, чени зуррасиш. Бо иншалло дига бародаро ҳам ҳастанд ки ай дигар ҷоҳо, мисол даже ай Америка бародарои наздик дорем ки занг задан гуфтанд мо саҳми худмона мегузаронем иншалло. Вай бародаро ҳам мисол саҳмшона мегузаронанд, ёрдаммона мекунанд. Ва дар охир вақте ки мисол ҳамия равон кардем Тоҷикистон, ҳамаи ҳисобатсада кардем, бо мебурорем дар шумо нишон метем чӣ кор кардем, чихе то ҳаму дири самолёт бурда сувор карданама иншалло дар шумо нишон метам, ҳамаша в курси мешавен, мебинен. боқӣ дар амони худо бошен. Худованд ҳаматан нигаҳбон боша. Пага дар Дортмундум бародаро, кадоме мехоҳам марҳамат кунед Дортмунд биёед. Худованд ҳаматан нигаҳбон боша. То видеои ояндаро бо